ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, сокинони шаҳри Исфара ба амалҳои созандагиву бунёдкорӣ ҷараёни тоза бахшида саҳми худро дар пешрафти диёри маҳбуб ва булбулшукуфоии Тоҷикистони азиз мегузоранд. Дар ин радиф бо мақсади беҳтар намудани шароити зисти сокинон ва ободу зебогардонидани макони зист дар ҳар як маҳаллаву кӯча корҳои созандагӣ бо маром идома дорад. Дар маҳаллаи Носирободи шаҳр тасмим гирифтанд ки бо ташаббус ва саҳми соҳибкорони ватандӯсту сокинони маҳалла мунфаршкунии роҳҳои дохилиро дар масофаи 1 километр ба анҷом расонанд. ин ташаббусу иқдомоти созанда аз ҷониби сокинони ободкор ва соҳибкорони ватандӯсту саховатпеша дастгирӣ ёфт ва дастаҷамъона мунфарш кардани роҳҳои дохилии кӯчаи Муҳаммадиеви маҳалларо оғоз намуданд. мо дар асоси дастури супоришҳои ҷаноби олии муҳтарами Муҳаммади Раҳмон корҳои ободонӣ вусъат дода ба наздикӣ ба нақша гирифта будем ки ҳамин 1 километр роҳи болои канал асфалт мекунем. мана турби обаша хобонда шудем, асфалта ҳаминро сар кардем. ин ҳамаш ба шарофати тинҷӯи осоиштагӣ. мо албатта оянда бо гар кӯчаҳои мекардем. кори ободонии чароғонкунӣ, оби нӯшокӣ ҳамаша ҳисоба гирифтагӣ. ин баъзи ҷош паҳноиш 7 метр 6 метр ҳар хел шудагӣ, баъзи ҷош 9 метри ҷоша маъмул. мо аз ин бурдбориҳои замона шукргузор шуда ҳамин кори ободонӣ ба саҳми худамон гузоштастем. ин иқдом барои осон гардидани ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва пиёдагардон, инчунин беҳтар шудани инфраструктураи маҳалла мусоидат менамояд. ҳамзамон дар кӯчаҳои маҳалла корҳои чароғонкунӣ низ амалӣ гардида барои таъмини равшанӣ ва баландбардоштани сатҳи амният шароити мусоид фароҳам оварда мешавад. муассисаи нигаҳдории роҳҳои автомобилии шаҳр бо сафарбарнамоии техникаву таҷҳизот ва коромандон баҳри сифатан иҷро намудани корҳо мусоидат намуда ният доранд мунфаршкунии роҳу кӯчаҳоро рӯзҳои наздик ба анҷом расонанд. муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри Исфара то имрӯз зиёда аз 26 километр роҳҳои маҳаллиро аз тарафи соҳибкорон асфалтпӯш намуда истодааст. дар оянда нақша дорем ки зиёда аз 100 километр роҳҳои деҳаю маҳаллаҳои шаҳрро бо сифати аъло ба сомон расонем. сокинону соҳибкорони маҳалла шурӯъ шудани раванди таъмиру азнавсозии роҳҳоро нишони сарҷамъиву якдигарфаҳмӣ ва устувории сулҳу субот дар ҷомеа ва якмаромии сохторҳои давлативу ҷомеаи шаҳрвандӣ дар самти ободу зебогардонидани диёри маҳбуб арзёбӣ намуданд. масъулин иброз медоранд ки корҳои мунфаршкунӣ ва чароғонкунии кӯчаҳо дар дигар маҳаллаҳои шаҳр низ марҳила ба марҳила идома ёфта дар доираи нақшаҳои созандагӣ боз як қатор лоиҳаҳои ободонӣ амалӣ хоҳанд шуд.